بر دل ما گر نمیایی به چشم ما بیا از محیط اندیشه داری بر لب دریا بیا. ғаффори Гулнозе 18 сола аз овони хурдсолӣ ба Шашмақомсарои майлу рағбати зиёд дошт. Гулноза толи 2 сол аст ки ба ансамбли Наврасон ва ҷавонони санъати мусиқии классикии Шашмақом шомил аст. Гулноза имрӯз ба консерти ҳисоботии ансамбли Наврасон ва ҷавонони санъати мусиқии классикии Шашмақом бо табъи болида ва рӯҳии идона омад. ман аз овони хурде бародарони ман ба мақом Шашмақом классикӣ низ мехонанд. ман ҳам низ дар ҳамин ҷода ба ман маъқул аст Шашмақом хондан ва ман дӯст медорам. ба ҳамаашон ташаккуриҳои худамро изҳор менамоям. ман дар ансамбли Наврасон ва ҷавонон пурфаъолият мебарам дар ҳайси сурудхонӣ. ман ба устодонам ташаккури зиёд баён кардани ҳастам ки моёнро ба ҳамин дараҷа расонида истодаанд. бояд гуфт ки ансамбли Наврасон ва ҷавонони санъати мусиқии классикии Шашмақом моҳи январи соли 2018 бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Хоҷанд алалхусус бо ибтикори бахши фарҳанги шаҳр таъсис дода шуда буд. барномаи эҷодии ансамбл аз суруд ва оҳангҳои классикӣ, халқӣ ва инчунин аз беҳтарин эҷодиёти ҳофизони машҳури халқи тоҷик тартиб дода шудааст. ҳайати ансамблро 18 нафар Наврасон ва ҷавонони соҳибзавқ ташкил медиҳанд. роҳбари ансамбл профессор Султоналӣ Худойбердиев қайд кард ки ҳадафи асосии ансамбл ин нигоҳ доштан ба сайқал додани санъати мусиқии классикии Шашмақом, инчунин тарбия намудани сарояндагон ва навозандагони ҷавони болаю қад мебошад. соли 2018 бо нияти хуб дар асоси фармони ҷаноби олӣ мо як ансамбли Шашмақомсароёни аз чеҳраи ҷавонон ва Наврасон таъсис дода будем ва дар давоми 2 сол онҳо аллакай машғули кор ҳастанд ва ҳадаф он буд ки дар чеҳраи умуман ҷавонҳо Наврасон ва дар дили онҳо бедор намудани ҳисси миллӣ, ҳисси фарҳангдӯстӣ анамаи миллӣ мо бояд бедор бошад ва дар ҳамин мақсад мо корҳои ба пеш бурда истодем ва фикр мекунам ки ин ҷавонҳо давомдиҳандаи меросбардорони ҳамин санъати Шашмақоми имрӯзаи мо шуда метавонад. лозим ба ёдоварист ки дар 2 соли фаъолият Шашмақомсароёни Наврасу ҷавон дар тамоми чорабиниҳои шаҳриву вилоятӣ ва ҷумҳуриявӣ мунтазам ширкат варзида мавқеи мусиқии классикиро байни мухлисони санъат тарғибу ташвиқ намуданд. бояд гуфт ки ансамбл хеле ҷавон аст. умед аст ки онҳо дар самти эҳё ва пешрафти мероси санъати пурарзиши мусиқии ниёгонамон фаъолияти сазовор хоҳанд бурд ва барои боз ҳам густариш ва сайқал ёфтани санъати мусиқии Шашмақом ҳамчунин ганҷи бебаҳои ин ҳунари воло ҳиссаи хешро мегузоранд. гузориши Парвин Аҳрор ва Бароҷон Шерматов барои барномаи тиловатии Паёми рӯз.